барои рафтори дағалонаи як хонандаи мактаб директор ва муовинаш аз кор озод шуданд. Инчунин мудири шуъбаи маориф огоҳӣ гирифт. рафтори дағалонаи хонандаи мактаб дар ноҳияи Фархор ахиран дар як видео шабакаҳои иҷтимоиро ба ларза овард. дар ин навор ки ҳафтаи гузашта дар канали Парвиз ТВ нашр шуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ вокунишҳои зиёдеро ба бор овард, дар рафти дарс хонанда омӯзгорро дашном ва суханони қабеҳ мегуфт. баъд аз навори шабакаҳои иҷтимоӣ бо дастури вазири маориф ва илми Тоҷикистон Раҳим Саидзода гурӯҳи корӣ таъсис ёфт. навори мазкур мавриди таҳқиқ қарор дода шуда шахсияти хонанда муайян гардид. бино ба иттилои Маркази матбуоти Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон муайян шуд ки қаҳрамони ин навор хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 ноҳияи Фархор ҳамзамон фарзанди директори ҳамин муассиса Рустам Иброҳимов мебошад. ҳолати мазкур 6 октябр дар рафти дарси забон ва адабиёти тоҷик бо омӯзгори дарсдиҳанда Миҷгона Сафар ва рух додааст. дар натиҷа бо фармоиши мудири шуъбаи маорифи ноҳияи Фархор директори муассиса Рустам Иброҳимов ва муовини директор оид ба корҳои тарбиявӣ Маҳбуба Фаттоҳова аз вазифа озод гардиданд. иттилоъ медиҳад манбаъ. нисбат ба мудири шуъбаи маорифи ноҳия ҷиҳати беназоратӣ ва дуруст баро намудани корҳои тарбиявӣ дар муассисаҳои таълимӣ муҷозоти интизомӣ татбиқ гардидааст. ҳамчунин нисбат ба хонандаи мактаб аз ҷониби масъулини хадамоти корбоноболиғони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархор мавод тартиб дода шудааст. гап раҳбарос маълума мезавид я дар роҳрав мегад ку азон горбат падару лаънату бетарбият мегад чӣ чӣ мегӯ мегум гавнашто ҳачи намеро ҳачи пешат дадем нея чӣ дирайти муассисаи бачаш тарбия надорад ҳа пеш бидро нея чедур зесад ки те гапири ки ти ба санарта дод мезанӣ